дар таърихи ҳар як халқу давлат лаҳзаҳое фаро мерасанд ки сарнавишти ояндаи мардумашро тарҳи устувор гузошта дар бунёду пешрафти мамлакат нақши ҳаётан муҳим мебозад. иҷлосаи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар саҳифаҳои таърихи навини тоҷик ҳамчун рамзи иҷлосаи наҷотбахшу сарнавиштсоз ворид гардидааст. Он аз лиҳози моҳияти худ ба эъломияи истиқлолияти Тоҷикистон баробар арзиш аст. агар эъломия давлатеро ба номи Тоҷикистони соҳибистиқлол эълон дошта бошад, пас иҷлосаи 16-уми шӯрои олӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳамин давлатро аз фаношавӣ нигоҳ дошт ва миллати тоҷикро аз гирдоби нобудӣ берун кашид. дар ҷараёни чорабинӣ иштирокдорони иҷлосаи 16-уми шӯрои олӣ, фаъолон ва тамоми сокинон иштирок намуданд ва ин чорабинӣ бори дигар инъикос мекунад ки мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба президенти худ, нисбат ба сарвари давлати худ муҳаббату эътимод доранд ва мо ҷиҳати пайкори созандаи муҳтарам пешвои миллат, муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми кӯшиши ғайрати худро равона карда барои баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум кӯшиши ғайрати худро сафарбар менамоянд. ҳамчунин дар чорабинии иштирокчиёни иҷлосаи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуда иброз доштанд ки қабл аз ҳама хизматҳои барҷастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ дар ҷодаи барқарор намудани сулҳу ваҳдати миллӣ дар мамлакат хеле бузург аст. дастовардҳои нодири сулҳи мо буд ки музокирот ва сулҳофарии мардуми моро имрӯзҳо дар тамоми манотиқи ҷангзадаи олам ҳамчун намунаи мактаби сулҳфарӣ мавриди таҳқиқ ва истифода қарор медиҳанд. дар охири чорабинӣ як барномаи консертӣ ки суруду таронаҳои пур аз ватандӯстона ва ҷолибу диданӣ буд аз ҷониби кормандони шӯъбаи фарҳанг ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода пешкаши ҳозирин гардонида шуд.